Салом алейкум мардум. Ҳозир мо аксессуар овардагием, машинка, триммер, наушник, ҳамин чизо овардагием. Ҳозир ҳуиш мекунем, мебинем ҳама каса. Рафтем так даст. Опа, о, якум уҷа триммеро ку. ҳамаш триммеро барои мӯи сар паскунӣ ё ришгирӣ, кантовкаи ришу мӯи сар овардагем. Амиё ҳозир ҳамаша мебурорем. Бо да поён чизое ҳастай бо триммер ҳастай бо ҳозир ку ина да мошинкое ки да падарка мемонем ҳамин шарико ҳамин бо овардагем. Айнимиё ҳамаш барои падарка ниёш. Инис бошад анаки барои мӯи сарпаскунӣ универсални машинка барои мӯи сарпаскунӣ, барои ришгирӣ. Иним хеле таварро ҳастай. Ай компанияи Кронер. Ина тарзи кор кунед. Метавонем пеш қафо кунеша, ҷои чиша, ҷои насадкаша, дискор зора. Як, ду, турбо дингӣ. Ҳамихе таб. Ина барои барбершопо, барои мӯи саргирӣ. Ина кожни. Ниш бошад ранги сиёҳш. Ай компанияи Кингиш. Ина вай оранҷивиш чорнишай. Ай даиҷа бошад бо ҳами машинкаи универсалне ки да падарка мондагем. Одамое ки мо телефон мехаранд, ҳамун шарик мегиранд ки чизе бурояд. Агар ки машинкаи универсалне буромад, ҳамин падарка, ҳамин наушникҳо, ҳамин машинка падарка мешавад акодам. Ва иҷа бошад ҳамун машинкаи универсалне ва барои ҳамун машинкаҳое ки да падарка мондагем, ҳамин машинкаҳо бо ҳастанд. Иҷа чия? Опа. Ҷамаш наушникаи чи? Ҷа ҳама наушникои беспроводной ки ай компания Мивоай ни 3 в 1 MX74 USB метавонед да Type-C монен, заряд монен ё микрош монен, Android мегӯянд ё Lightning, мақсад iPhone-о. Ё овардагем. Даиҷа бошад 20 соата наушникое ки мебаранд MT35 Миво вакууми резиндор. Зарядашон 20-25 соат ба кесшон мебарад иёра бошад. Ва даиҷа бошад бо айни наушник омаданд MT35 оҳанӣ, корпусшон оҳанияй. Ва ҳозир мебинем. Ё тамом шуда буданд овардемшон да ай компанияи Миво. Ё бошад зарядашон 25 соат қати кесшон мебарад. Нархо ё 10,000 ам ба фикрам нархо ина. Биспан соат зарядш мебарад қати кесш, қати ҳами оҳанакаш. Худаш атак 4 ё 5 соат мебарад. Даиҷа бошад бо чи ҳастай? Колонка ҳастай. Колонка. Ҳозир як парака намеёра. Опа. Мана колонка. Колонкаи Миво. MT08 бо даиса ҳастай. Колонка 6,5 ҳастай. Даиҷа бошад 6,000. Ана иш бошад 2,400. Басавой, да дриё кор мекадаги ошра. Да дриё кор мекунад колонкаи Миво. Следующая станция Бутырская. вақте ки шумо дар стансияи Бутырская мерасед, ай вахиди сеюм ва чорум ба берун мебуроед. Вахиди сеюм ва чорум шуморо ба тарафи торгови центр Зелёни раҳнамоӣ мекунад. Ай лестница полни ба боло мебуроед ва тарафи дасти чап гардиш мекунед. Дар иҷа бошад сеюм ва чорум вахид нишон дага, шумо тарафи вахиди чорум ба берун мебуроед ва гардиш мекунед. Баъди гардиш карданатон шумо аллакай торгови центр Зелёниро мебинед ва дохили торгови центр Зелёни кишиден, шуморо магазини Реалфон пешвоз мегирад. Марҳамат бар омода харидтонро ба анҷом расонед. Омодаи шуморо интизорем.